Чикор кунам, бачам гуфт, наметавонам ҷонта харида, маҷбур шудам ба шумо муроҷиат кунам. Аз барои Худо фитри рӯзатона да илоҷ кардам, болои сари кӯдаконда зинда бимонам, ҷавоҳи ма бигзаронам. Худои меҳрубон, агар боша, илоҷаш дастгирӣ бикунед, набоша, илоҷаш дуо. Вақтое мешавад, ки очам дар хол медурояд, ки рафтам пеши очам, бебачам даем хури дунёю охиратон накуна, рӯи ҷаннатиро насибтон бигар. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту, бародарон, апаву хоҳарони азиз. Моҳи шарифи Рамазон муборак шавад ва омади иди Рамазонам, иншоалло, ки ба ҳамат муборак шавад. Ана имрӯз бо дархости як модаре, ки айни ҳол шумо дар экран дидестем, омадем, ки барои кӯмак ин модар. Ози ҳама вазъиятҳое, ки чӣ бемор аст, чӣ аст, ҳаматон гӯш мекунед аз даҳани худашам ва аз даҳане ки доктор Беҳрӯз, ки бисёр мешуда, ки дар сбор у мақсад мерем, доктор аввал анализ мегира, ҳама тараф мебинем, баъдан сбор мекунем, ки мардум ёрдам кунем. Ана ози аввал духтур гап мезанад, баъдан модар гап мезанад. Салому алайкум, докторҷон, ку як фаҳмоен оиди касалӣ. Салому алайкум, бародаро. Рости гап, апа бемор аст, бемории раки сина. Бояд оператсия кардан дар кор аппарат. Бениҳоят, рости гап, хеле ёрдамаш кардам. Бениҳоят оператсия хеле қимат аст. Ба ҳар ҳол, ба ҳами 700 000 га ҷамъ кардан дар кор, оператсияро гузарондан дар кор, бо табобатҳо гирифтан дар кор, баъдан бо як химия бо гирифтанаш дар кор. Рости гап, дигар бечора чанд бор ёрдамаш кардам, дигар зӯрам нарасид. Бар замин ин бемории эпилепсия дорад, зонуҳоша бо варам мекунад, худаш варам мекунад. Бо вазнаш 115 буд, бо варам, рӯзи варамиш 126 шидагия. Бародарони азиз, илтимос, аз ҳама шумо хоҳиш дорам, моҳи шарифи Рамазонтон муборак бошад. Як бор дигар илтимос, касоне ки мақсад хайр кардани, фитри рӯзатон додани, илтимос, аз барои Худо маблағи 700 000 бояд ҷамъ кардам дар кор, ҳам нафара дастгирӣ кардан дар кор. Иншоалло, чизе ки мешавад, бо ҳамаи сбор, мисол, ҷамъ мешавад, чанд қисм мешавад, намешавад, он бародар, мисол, хайру афсӯса мегӯем. Илтимос, ина касоне ки мақсад метавонанд, пара занг занем, документҳо ҳамаш ҳаста, ҳамаи документҳои кардагӣ, ҳамаи документҳоро дорад. Илтимос мекунам, бародаро, дастгирӣ кунед. Як бор гап бо ҳаматон гуфтани ҳастам, ки ози модар якчун суханҳо мекунад, гӯш кунед, ки модар як модари танҳо дорад, баъд фарзандои худаш. Мақсад, ози на бародаре аст, ки ёрдам кунад, як касе аст. Бародар, ҳамаи чиз мову шумо ҳастем. Барои ҳамин қа имрӯз модара дар шаҳри ғарибӣ танҳо намемонем. Ози модара гӯш мекунем, суханоша хуб гӯш мекунем, бо дальше мақсад гап мезанем. Ассалому алайкум, модари азиз. Агар имкона бошад, барои мардум якчанд суханҳо мегуфтем. Салом алейкум, бародару хоҳаро, апо, муборак бошад моҳи шарифи Рамазон. Узри зиёд, ки шуморо ғам додам. Ҳар рӯз дар ҳамин каналҳо тамошо мекунам, ҳар рӯзам холи ниёзмандо бисёрам. Ман нахостем як як касида зиёд шавам, шуморо ғам додам. Дар муҳоҷират кор карданам қине, маблағ ёфтанам қине, лекин маҷбур шудем, хай, шуморо ғам додистам, чунки ҳам як оча бебача дорам, касалои дар ҷога, дига ака, дудар, ҳеҷ кас надорам ёрдам кунам. Ҳам очам али занг задам, гуфтам, ки ҷонма бихар, касалам дар болои кӯдаком зинда монам. Очам натонист ин кора карда, гуфт, худам касалам, бебачаем, чикор кунам, бачам гуфт, наметавонам ҷонта харида, маҷбур шудам ба шумо муроҷиат кунам. Додару ако, аз барои Худо фитри рӯзатона да илоҷ кардам, болои сари кӯдаконда зинда бимонам, ҷавоҳи ма бигзаронам. Доктор гуфтам, ки хайр, ё намекунемиш, надорам шароит. Доктор мега, апа, рӯз ба рӯз авҷат гирифтагия. Мега, холи чӣ додагиай? Чӣ гуфти, доктор? Метастаз будагия, дуруст? Метастаз шава, намефаҳмам чи. Докторам хеле мега, зиқ мешавам, чӣ кор кунам? Аз барои Худои меҳрубон, агар бошад, илоҷаш дастгирӣ бикунед. Модар фақат бо дорӯе, ки дарда нест мекунад, фақат ба ҳамин доруҳо басесида. Бечора мерава, хай. Ҳамина фарзандаш бо оператсия шидагӣ буд, бовар куд, ай ғами фарзанда бо худаш бемории эпилепсия дорад. Бениҳоят ман дарднокай, дарднока, рости гап. Хай, худтон дидем, бечора. Лекин кадме ки метавонӣ, занг бизан, метавонӣ биёй биниша, марамат. Шумо чанд қадар маблағ чӣ додем? Доктор гуфтааст, ки ҳамун 700 сумига бошад, буд мешава, кор мекард. Ассалому алайкум. Боз ҳам як борга ба ҳар яктатон, бародарон, апаву хоҳарон, илтимос, аз ҳаматон хоҳиш мекунам, ҳамчун бародар, дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон метавонед фикри рӯзатон, фикри модаре ки гирияи модаре бинед, ки чӣ қадар. Ҳар яктаи мову шумо модар дорем, ҳар яктаи мо шумо апаву хоҳар дорем. Имрӯз биё дасти якдигарро бигирему ҳамин модарро, мақсад, дар шаҳри ғарибӣ тоқа намемонем. 700 000 пуле ки ҳаст, анами номерое ки мебинед, ҳаминҷа мемонам, номерои модар аст ва карта менависам, картаи ҳамин модар аст. Ҳамаш кадомед ки карта ба ном ки, модарҷон? Ном фамилиятон? Фарида Нуралиевна. Карта ба номи ҳамин модар хичай ҳаст. Бародарое ки хайрхоҳе ки, мақсад, аз пеш мехоҳем, намехоҳем ки, мақсад, номатон ё ки чӣ бошад, ина номерои модарро занг бизанед ва картаи Сбербанк мебинед, номерои картаи Сбербанки модар аст. Чизе ки ай даст донем, касе ки наметонӣ, илтимос, бародари азиз. Доктор, нафасам танги мекунад, сусиқӣ мекунам, зоқам дорум, чӣ хеле ки нафасам танги мекунад. Чӣ шуд? Нафасам танги мекунад, гиря кунам, сиқӣ кунам. Чизе ки дорум. Медонем. Ҳамин кадоме ки ёрдам мекунам, Парвардигори 18 000 олам умрша умри арча кунаву хонаша пури бача куна. Касоне ки ёрдамам намекунанд, Парвардигор хури динё охиратшо накунаву як каса то зурная пеш як кас гардан хам намекуна. Не ки ман намехостам шуморо ғам битам, шуморо ташвиш битам, чунки даи ғарибӣ худам ғарибам, медонам, 6-7 сол шуд ғарибам. Ман 6-7 сол шудам, я оча бебача дорум, надидамаш, да орзуи очамам шаб рӯз. Вақтое мешава, ки очам дар хоб медуроя, ки рафтам пеши очам, бебачам даем, не ки мехезам, ки буда ғарибиям. Касоне ки дастма мегирем, Парвардигори 18 000 олам рӯзи маҳшар хитра дар сояи пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам бубинед. Касое ки ёрдамам намекунед, Худоҷон хортон накунад, ба сари баланд Парвардигор пеши падар модаратон бурем, фақат дуо бикунед. Ҳамешам басай 6-7 мошин таҳти назорати ҳамин доктор даем. Дига нахостам ира нороҳат кунам, гуфтам: «Доктори ҷон, басай», гуфтам, «дига хтағам нате». Ики апа ухали чӣ додааст, мега, нагуфтумуд, мега, зиқ мешай. Бо ҳамин як ҳафта пеш омада буд, бо назорат кард, рафт, мега: «Апа, хеле хати намешава», мега, «болои сари кӯдакода». Гуфтам: «Хай, майли, охи нами, охи нахостам, бовар кард, муҳоҷиро бечорарани ба зур зиндагишона бурдестан. Худ муҳоҷирам, азои муҳоҷира медонам. Хай, Худо баракатон да, Парвардигор, ягонтатуна озор дода бошам, ягонтатуна нороҳат карда бошам, Худованд моро бубахшава. Нек Парвардигори 18 000 олам тамай бадтарин рӯз, пасттарин рӯзи шумо ҳамин рӯзо бошад. Додар, акое ки мара агар дар болои сари кӯдаком ҷонма бихарени сабаб бише, нахостум ғамтон битам, неки оча бебачаакам зурш нарасид, ака додар надорам ёрдамон куна. Парвардигор хури дунёю охиратон накуна, рӯи ҷаннатира насибтон бигардонад». Модарҷон, гиря накунед, иншоалло ки ҳамаш ба хайр. Бародари азиз, хотири ҳамин модарро дида, ҳар яктаи шумо модар доред, медонам, хос ба хотири Аллоҳ 100 рубла, 10 рубла, чанд қадр метавонед. Иншоалло ки ман то оператсияшам, то ҳамаша съёмка мекунам, мемонам, ки ин оператсияшам гузарондем, боз меоем, видео мекунем. Модар миннатдорӣ хиша ба ҳар як ғариб мекунад. Худованд ҳамата нигаҳбон бошад. Дар ин моҳи шариф Рамазон Худованд ба ҳар якта барори кор бутаву кишоиши кор бута. Ҳамавақт дуо кунем. Баъд гуфтанӣ аз блогерҳо ҳастам, ки кадомед, фарқият нест, мо на жалбат мезанем, на ҳичи. Кадомед метавонед, аз сайтотон монед видеоро, кадомед хост, ба хотири Аллоҳ биги скачать ки аз сайтотон партем. Аз шумо хоҳиш, видеоро паҳн мекунед, фақат ба ҳама ки тезтараги модар. Кадом метуна ёрдамон куна, кадом наметуна, ҳичим наган, ки тамом шидагим дига. Ай буданам, набуданам хуб, ай ҷонум безор шидагим. Ҳаминҷо омадам, 6-7 сол шуд, омадам, ки суми 1 сотих замина, 2 сотих замина кор кунам, бурам, кӯдакома соҳибӣ кунам. Ай омадагим, ҳами саломатим ки нест. Иҷаш мерам, кор мегиран, як моҳ ба сир мекунам, уҷаш мерам, кор мегиран, як моҳ ба сир мекунам. Ҳеҷ ҷамъ кардам натонистам, 2 сотих заминам гирифта натонистам. Гаштам, хорзор, саломатим нест, ака додарам нест, барам рӯз ки сироғам кунад. Ами дурусӯз шида гаштам, ами зинда будамам, набуданам хубай. Модар, иншолло, ки мардуми ғариб ҳама дилсӯзе, ҳама дастгири якдигар. Иншолло, то имрӯз мо чиз борӯй кардем, и 500 000 ё 700 000 миллион, иншолло, ки дар байни як чор панҷ медон, боварӣ дорам, ҳар як бародаре, ки имрӯз дар бари мо ҳастанд, дастгирӣ мекунанд. Духтур, дар охир чӣ гуфтани ҳастӣ ба мардуми ғариб? Дар охир гуфтани ҳастам, ки бародарон, апара дастгирӣ кунем. Кайфан ҳолатш вазмина, рост гап, ба доруи обезболивающий қадигашеста. Илтимос, ма рост гап, нахостем, ки хеш тавуш фаҳмам, не, всё равно мефаҳмам. Всё равно мефаҳмам, ҳама мебинад. Дастгириш кунем. Фитри рӯзатона Ман очамай ай пешаш гузаштам. Фитри рӯзатона ягон чизай, мақсад, барои хотири Худо гире, дастгириш кунем. Апарам ҳамина модари шумоай, шумо апаи шумоай, хоҳар. Як оча бебача дорум. Гуфтамш, ки очаҷонам, хелиян. Гуфт, ки бачам, чикор кунам? Гуфт, ака додар надорӣ, як кампири бебачаи касали оча дорӣ. Гуфт, чикор кунам? Не гов мол дорум, не як чиз дорум. Гуфт, чикор кунам? Гуфт, ҷони тира бихарам дар болои сари кӯдакон. Маҷбур шидам, ки ба шумо муроҷиат кунам. Модарҷон, зиғ наша. Ҳар як бародари ғариби, ҳар як соҳибкори, ҳар як чиз, имрӯз ҳамаш мақсад бародари. 6 моҳ шид, 6 моҳ шид. Ами доктори бечора не як бор суми бензин мегам ба дари ҷои гаму чима мерава, ҷои зистма, не як бор айма я чи талаб намекуна, як бор я чи намегира. Худаш дига изо кашидам, дига муроҷиат. Модар, имрӯз то имрӯз мо ягон касал, мақсад, барои сума, барои чино чиз ба даст мо мекунем, модар. Ва дар охир гуфтанем, бародари азиз, хос ба хотири Аллоҳ, илтимос, номерои модар, картаи модар, ҳамаш нами чизи модар хечай. Илтимос, илтимос, бо илтимос мекунам. Фарида Нуралиева инабдаст номи модар. Илтимос, ай ҳаматон хоҳиш, чанд қай ки метонед, илтимос, метонед дар ватсапта, имота чиза поделиться, ки то истарак модара, мақсад, сумша ҷамъ кунед ва ҷарроҳиш кунед. Аз ҳаматон бо эҳтиромона як бора хоҳиш мекунам, илтимос, навора паҳн мекунед, ки то бародарои хайрхоҳ хайри худшона бирасонанд. Худованд ҳамата нигаҳбон бошад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.